салому алайкум дӯстон, дар магазини Realfon имрӯз меҳмонои озираи мо акай Умедҷон, салому алайкум, акай Фахриддин ва акай Отабек. Акай Отабек чӣ кор кардасти? Падарка бирдеси. Иҷа падарка бирдеса нафаро ки магазини мо телефон харидорӣ мекунанд, соҳиби як таимхел шарика ки зар мешаванд, ай дохилам як таша вибор мекунӣ, мож аксессуар, наушник, ягон та массажёр, мошинка чизе ки биромаданаш мумкин ва дутайга телефони M-Horse 20 Pro ва чанда? Сета телефони M-Horse 20 Pro ки нархошон 7,000 рубл, 8,000 рубл меистанд. Дар дохили ҳамин шарикаҳо ҳастан метавонем ки телефон харидор кунем, соҳиби ҳамхели падарко шавем. Ва дайда бошад ино чиам брат ҷамъ кардаген? Ино Тоҷикистон меравам, худо хоҳад ҳамин рӯз ба Тоҷикистон доставка дорем. Микрофон дадем. Тоҷикистон доставка дорем, ино бошанд хай макбук, чей? Ноутбук буда, макбук мегум. Ноутбук ино бошанд телефонҳо. Телефон қати падаркаш ҳамаш ҳамон меравад, Тоҷикистон ба ҳама шаҳрош доставка мешавад. Новбаста зоин кадом шаҳр бошад. Масалан, любой вилоят. Ва иҷада бошад полин информатсия гирифтаган, доставка ба Тоҷикистон телефон 700 рублай то даин дарта роиш мекунам. Ва агар ки планшетҳои детски ягон чиз дига бошад, ва нархш камтар қиматтар мешавад, ба хотири оне ки объем дорад, вазнаш калонтар аст. Мана. Если что, доставка ба тамоми областҳои Россия, Тоҷикистон ва дарини Москва то 5 минутатон дорем. Рақамҳое ки дар болои экран мебинем, метавонем ки занг занем ва заказ кунем.